салому алайкум бародарҷонои ма. Чӣ хеле ки названи видео диден, ана сарлавҳаи видеора. Я бародари тоҷики худмон бо беноми Нишонай. Бародарҷоно чӣ хеле дида буден. Мо ҳамин як рӯз пеш я бародара партофта будем, дар байни як рӯз ёфтем. Ҳамаш ба дастгирии шумо буд ки мисол лайки худтон намонден. Медонем ки я лайк мемонӣ бо чанд кас дига паҳн мешава видео, я лайки тир сабаб мешава. Ман ҳамат миннатдорам ки шумо иҷа сабаб шиден. Аввалаш Аллоҳ худаш шумо сабаб шиден ки лайк монден, ҳамин видеои мара тамошо карден, паҳн карден. Мисол кадомит канал ютуб доштен, сообщества заден. Ана ман ҳамат миннатдорам. ба дастгирии шумо нав бародар пайдо шидин. ай бародари дига ина чӣ хеле ки мебинен ин бародара. ин бародар таваллудаш 97-ай. ҳамин 97-ай қатъи додараш дар як ҷо кор мекардаям. Короче ози адресошани мемонам иҷада. Миян политсия ҳамин милисоям иҷа мегиран, мебараншон, мебаран хича то қаямо квартираш. Короче ба ҳамин беноми нишон мешавад. Тамоми спецприёмора чӣ меган аделора тамоми ҷора мекуван, мега хеле одам неста. Як ябора беноми нишон шидам во мебаранаш, дига ягон номи нишонаш неста. Бародаро мабодо яки кадомит ҳамин бародар мара мешиносен дар ки ҷои дидаенаш. хоҳиш мекунам инами рақамода шумо метонед занг бизанен, бигӯен ё ина рақамои мада бибуроен, бигӯен ки хай бародар, ин бародар вақти пайдо шид, дигариш пайдо шид, мада аввал муроҷиат кардам. ана барои ҳамин ина бо рақамои маъми ҳаст. ина бародаро метонед ҳамин рақамо ана тамос да бибуроен, кадомит ки мешиносен. ма қатъиян бародар умар ку гап занам, ҳам суҳбат шам ки киҷош бурдан, чӣ гап шид, амира фаҳмидан дар кор. Ма ҳайрон мешам ки милисо гирифтан рафтан, амира милисо гирифтан рафтан. Не ки киҷое мерава спецприёмо тамоми ҷора мерава мебинан, мега хеле одам мо намешиносем, мақсад надидаем. Намедонам киҷош бурдан, киҷош шидак, фақат Аллоҳ медонад. Тамом хоҳиш мекунам дар комментария ҳарчи нагӯен ки уи хеле нашуд, ягон чиз нанависонен барои ура ки мисол фақат Аллоҳ медонад ӯ бечора дар ҷои ба чӣ ҳолай. барои ҳамин ҳарчи нанависонен. чӣ хеле ки бародаре ки ёфтемаш спецприём да буд. баъзеаш комментария дар хай бигӯем якда чӣ кард ки барои ҳамин ай пеши худтон мақсад ҳарчи нагӯем бародарҷоно, аввал бифаҳмед чӣ гапай. хоҳиш мекунам бародаро кадомет ки ҳамин бародар мара дидаен, мешиносен, ана мо дар алоқа бибуроен, занг бизанен. хай номерои ватсап ма мондагиам, метонен занг бизанен. иншоалло ки мо ҳам хабари хиша дар хонаводашон бирасонем, бо беҳтарин мешава. агар хато накунам ҳамин бародара акаи Исмоил мешиносен, ҳаматон Исмоил тоҷик. ана ҳамин бародар як бор гуфта буд. хай бигӯем ки шояд ки ҳамин видео акаи Исмоил да ёфт нашид, шояд ки видеои ма сабаб шава. аллакай 2 нафар ама дар ҳамин каналам ёфтам, алҳамдулилло 2 нафар. як кас дигара ба ёдтон боша, ӯшам аҳнояи ҳамадонӣ буд, беноми нишон буд. мардаки калон, фарзандош калон буд. пайдо шид, занг зад хонашон, гап зад ки ӯ 8 сол беноми нишон буд, пайдо шид. ин бародари дига 10 моҳ беноми нишон буд, пайдо шид. ана иша ӯ қаина шида 1 моҳ шид. ҳамин қай ки ҳамин милисо бурданиш дига беноми нишон шид. хай аста бародаро ки мумкин ки қад чӣ кор мекуна, ё ин ки дидаеши дар ягон ҷо, ё қатиш дар ягон ҷо маҳкамай. хайра Аллоҳ худаш медона. аввалаш ки худо ягон ҷо маҳкамам набоша, ягон ҷои ноаромда набоша. ана дар ҳаққаш дуо кунен, комментариҳои хуб нависонен бародаро. гарчанде ай дастон ёфтанаш дар ҳичи ҳам наёя, фақат як чиз меояд ки шумо лайк мемонен, ҳамин видео паҳн мешава ва як бародари мумкин мешиносаш ҳамун тамошо мекуна. ма ҳамат миннатдорам. мисол ӯ навор ма шумо дастгирӣ кунед ки ина пайдо шуди бародар. ана мешам як дастгирӣ кунем ки ин бародарам пайдо шава. иншоалло кори беҳтарин мешава. хоб бародарҷо, дар ки ҷой ҳастен, худованд ҳаматонро нигаҳбон боша.
хай кадоме ки ёфтен дар ватсап муроҷиат кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошем бародарон.